дар вилояти Суғд мусобиқаҳои варзишӣ барои дарёфти ҷоми Раиси Вилоят оғоз гардид. Раиси Вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода ва намояндагони бахши варзиши шаҳру ноҳияҳо дар даромадгоҳи қасри варзиши шаҳри Хуҷанд аз дастовардҳои варзишгарони Суғд дидан карданд. Як қатор варзишгарон аз ҳисоби ҷавонону наврасон бо дастовардҳои худ меҳмононро пешвоз гирифтанд. Раҷаббой Аҳмадзода аз зиёд шудани сафи варзишгарони тоҷик изҳори хушнудӣ намуда барои боз ҳам сайқал додани сафи онҳо масъулинро вазифадор намуд. дар маросими кушодашавии мусобиқаҳои варзишӣ барои дарёфти Ҷоми Раиси Вилояти Суғд варзишгарони 18 шаҳру ноҳияҳои вилоят иштирок доштанд. Варзишгарон дар ин мусобиқа аз рӯи намудҳои дучархадавонӣ, камарбандӣ, гӯштини миллӣ, аспдавонӣ, муштзанӣ, тенниси хурд, тенниси калон, футбол, гимнастика, варзиши сабук ва каратедо байни ҳам сабқат мекунанд. Раиси Вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ҳангоми суханронӣ таъкид кард, ки имрӯзҳо бояд барои зиёд намудани сафи варзишгарони тоҷик тамоми шароитҳои заруриро фароҳам сохт, зеро сафи онҳо дар пешравӣ ва муаррифии давлату ҳукумат дар арзаи байналмилалӣ хеле муҳим ва назаррас аст. мас дар ҳудуди қариб 30 соли истиқлоли давлатӣ варзиши миллии тоҷик рӯ ба рушд оварда буд ва яке аз самтҳои афзалиёти сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон табдил ёфт ва дар ин замина ҷиҳати оммавигардонии варзиш, тарғиби тарзи ҳаёти солим байни ҷомеа шароити мусоид фароҳам оварда мешавад. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода аз иштироки дастаи футболи истиқлоли Душанбе дар чемпионати Осиё 2021 ки Тоҷикистонро муаррифӣ карда ғолибият ба даст овард, изҳори хушнудӣ намуд. Вай таъкид кард, ки варзиши намуди футболро байни наврасону ҷавонон, бахусус духтарон рушд дода, бояд барои онҳо шароитҳои заруриро фароҳам овард. Барои рушди соҳаи футбол дар Суғд раисони шаҳру ноҳияҳо вазифадор шуданд. раисони шаҳру ноҳияҳо барои рушди соҳаи футбол вазифадоранд, ки дар тамоми дар Тоҷикистони бахшҳо ҳам ман гуфтам бояд тамоми намуди варзиш рушд ёбад, хусусан байни духтарон. Оянда байни духтарон низ бояд мо имрӯз соҳаи футболро пеш бурдан шарт ва зарур аст. мусобиқаи варзишӣ барои дарёфти Ҷоми Раиси Вилояти Суғд ба муносибати Рӯзи ҷавонони Тоҷикистон бахшида шуд. Раиси Вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ба даварони мусобиқаҳои варзишӣ таъкид кард, ки заҳмати варзишгаронро ба назар гирифта шаффоф баҳогузорӣ намоянд. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.